Апрел дар рӯзи дуюми сафари кории худ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Истаравшан ташриф оварданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахост дар деҳоти Зарҳалоли шаҳри Истаравшан бинои нави маркази дастгирии оила ва кӯдаки фарзанди ватанро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, бо имкониятҳои таълиму тарбият дар он шинос шуданд. Иттилоъ дода шуд, ки корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2020 оғоз гардида, дар он шароити муосири таълиму тарбия ва табобат фароҳам оварда шудааст. Маркази мазкур дар доираи истиқболи шоистаи ҷашни бузурги миллӣ, 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар партави сиёсати ятимпарваронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби фарзандони ҳамин диёр, академикҳои Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон Улмас Мирсаидов ва Маҳмудзода Маҳкам Аъзам бунёд гардидааст. Дар марказ барои зисту зиндагонӣ ва таҳсилу табобати 150 нафар кӯдаки ятиму бепарастор ва дорои бемориҳои гуногун шароит муҳайё карда шудааст. Бекӯдакон медонед, пешравии ҷамъияти мо дар оянда намешавад ва сарвари моям ҳамин ба ин аҳамияти махсус метиҳанд. Рамзист, ки ҳар сол дар моҳи якшанбеи ноябр рӯзи байналхалқии ятимон қайд карда мешавад. Дар ҷумҳурии мо ҳам низ ин рӯзро қайд мекунанд. Якчанд хайрияҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ мавҷуд меборад. Чӣ хеле ки мегӯянд, шод будан осон аст, шод кардани кӯдакон ин волотар аст. Ман умедворам, ки дар ин бино кӯдакон ба воя мерасанд ва барои ватан дар оянда барои ватани мо хизмат мекунанд. Яке аз самтҳои афзалиятноки президенти кишвар, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ғамхорӣ дар ҳаққи оилаҳо ва кӯдакон ба маҳсул меёбад ва баромаде нест, ки сарвари давлат дар бораи кӯдакон, мустаҳкам намудани оила, тарбияи насли наврас сухан накарда бошанд. Исботи ин суханҳо паёмҳое ки ироа карданд, дар паёми имсолиам нисбат ба ин масъала махсус аҳамият дода шуд ва яке аз сиёсати иҷтимоии давлат ҳам ҳамин аст. Ва имрӯз дар саросари ҷумҳурӣ дар шаҳру ноҳияҳо кӯшида истодаанд, ки марказҳоро бунёд кунанд, ки кӯдакон дар он тарбия ёбанд, ба воя расанд ва он навигариҳои илм ва техникӣ, ки имрӯз дастраси омма гаштааст, аз худ намоянд. Аз ҳамин нуқтаи назар дар мо зиёда аз ними аҳолиро кӯдакони то синни 18 ташкил мекунанд ва хушбахтона он кӯдаконе, ки тамоман бепарастор ҳастанд, бепадару модар ҳастанд, кам ҳастанд, лекин дар шаҳру ноҳияҳо ҳастанд. Бинобар ҳамин мо бо академик Мирсаидов Улмас тасмим гирифтем, ки бо ин мақсад як маркази дастгирии оила ва кӯдакро бо номи фарзанди ватан бунёд намоем ва ба ин мақсад расидем. Дар бунёди ин маркази дастгирии оила ва кӯдак аҳли оилаи мо, ду академико, хешовандон, соҳибкорони ватанӣ, соҳибкорони маҳаллӣ, ки ба онҳо тақдири кӯдак фарқ аҳамияти бузург дошт, ҳиссаи бузург доштанд ва имрӯз чуноне ки шумо медонед, як бар маркази зебо дар шаҳри Истаравшан бунёд гардид ва ман фикр мекунам, ки ин барои амалӣ сохтани сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои насли ояндаи кишвар хеле хуб мусоидат хоҳад кард. Тавре ба пешвои миллат иттилоъ доданд, бино бо ҷалби сохтмончиён ва устоҳои маҳаллӣ сохта шуда, аз ду ошёна, таҳхона ва болохона иборат аст. Дар маҷмӯъ масоҳати истифодашавандаи бинои марказ зиёда аз 1200 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Бино дорои долонҳои барҳаво, 5 ҳуҷраи корӣ, 4 ҳуҷраи хоб, 4 толор барои бозӣ ва машғулияти кӯдакон, 5 ҳуҷраи санитарӣ, ҳуҷраи қабули рӯзона барои хизматрасонии иҷтимоӣ ва тавонбахшӣ ва ошхона мебошад. Саҳни ҳавлӣ ва боғу дигар биноҳои ёрирасони муассиса бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва соҳибкорони саховатпешаи диёр ободу зебо гардонида шудааст. Дар саҳни ҳавлии марказ ду ҳавзи оби нӯшокӣ ва полизӣ бо ғунҷоиши 36 ва 12 метри мукааб, як майдонча барои бозӣ дар рег, ду суҳбаткадаи баҳорӣ ва таваққуфгоҳ мавҷуд аст. Дар ҳудуди маркази дастгирии оила ва кӯдак дар оянда сохтмони як майдончаи варзишӣ болопӯшида низ дар назар дошта шудааст. Айни замон дар марказ кӯдакон дар гурӯҳҳои рӯзона ва будубоши доимӣ нигоҳубин ва табобат карда мешаванд. Дар гурӯҳи рӯзона хизматрасониҳои иҷтимоӣ ба монанди тандармонӣ, кордармонӣ, ташаккули малакаҳои худхизматрасонӣ, рушди нутқи кӯдакон ва омодагӣ ба мактаб ба роҳ монда шуда, айни ҳол ба 48 кӯдак хизмат расонида мешавад. Аз инҳо 26 нафарашон бо бемориҳои гуногуни ба табобат ниёзманд ва 17 нафари дигар бо ақибмонии зеҳнӣ ва инкишофи нутқ дар маркази мазкур табобату таълим мегиранд. Намудҳои хизматрасонӣ дар ин марказ дастгирӣ ба оила ва кӯдак, нигоҳубини рӯзона барои кӯдакони маъюб дошта, хизматрасонии тавонбахшӣ, пешниҳоди хизматрасонии дамгирӣ, будубоши муваққатӣ барои кӯдакони ятиму бепарастор, баргардондани кӯдакони бепарастор ба муҳити оилаи солим, раҳмнамоии иҷтимоии ҳуқуқи оилае ки хатари аз кӯдак дасткашиданро доранд, омӯзиши оилаҳое ки кӯдаки маъюб доранд, будубоши муваққатӣ барои модароне ки хатари аз кӯдак дасткашиданро доранд. Маркази дастгирии оила ва кӯдаки шаҳри Истаравшан имкони тавсия додани хизматрасониҳои иҷтимоиро дошта, дар як сол ба зиёда аз 100 нафар кӯдакони имконияти маҳдуд дошта ва оилаҳои дар вазъи душвории зиндагӣ қарор дошта хизмат мерасонанд. Дар ҳозир вақт 48 нафар дар таҳти назорат истодаанд. Бо аҳли ҷомеа ба шаҳру деҳоти шаҳри Истаравшан, ба ноҳияҳои шаҳристон, Деваштич, Зафаробод, Панҷакент, Айнӣ гаштгузор карда ҳамин кӯдакони маъюбе ки эҳтиёҷ доранд хизмат расонда мешавад. Асосан кӯдаконе ки маъюбият доранд аз никоҳи хешутаборӣ таваллуд шуданд. Дар шаҳри Истаравшан никоҳи хешутаборӣ тамоман барҳам хӯрдагӣ ва бемориҳое ки ирсию нуқсондор ҳастанд кам шуда истоданд. Ба пешвои миллат иттилоъ дода шуд, ки дар шӯъбаи будубоши доимӣ 18 кӯдак тарбия мегирад, ки синну соли онҳо аз 1 то 7 сола мебошад. Гузашта аз ин, хизматрасонии ташриф ба хона ба деҳаҳои гирду атроф ва кӯчаҳои шаҳри Истаравшан ба роҳ монда шудааст ва мутахассисони марказ бо оилаҳое ки фарзанди носолим доранд тарзи муносибат, машғулият ва анҷом додани корҳои табобатиро меомӯзонанд. Аз 48 нафар мутахассисе ки айни ҳол дар маркази дастгирии оила ва кӯдаки шаҳри Истаравшан фаъолият мекунанд, 18 нафарашон дар пажӯҳишгоҳи экспертизаи тиббию иҷтимоӣ ва тавонбахшии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон курси кӯтоҳмуддати такмили ихтисос гузаштанд. Дар гурӯҳи рӯзона дар дохили муассиса ва хонаҳое ки бо хизматрасонии иҷтимоӣ фаро гирифта шудаанд, барои модароне ки дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор доранд ё танҳоӣ мекашанд ва зарурати нигоҳубини кӯдак ба миён меояд, хизматрасонии дамгирии рӯзона ташкил карда шудааст. Иқдоми неки пешвои миллат мана дар муассисаи давлатии маркази дастгирии оила ва кӯдаки шаҳри Истаравшан бо номи фарзанди ватан 7 гурӯҳи таълиму тарбиявӣ оғоз ёфт. Мана ҳамаи ҳуҷраҳо бо ҳамаи шароитҳояш фароҳам овардааст. Дар ҳуҷраҳое ки 7 ҳуҷра кӯдаконе ки будубоши муваққатии кӯдакон гурӯҳи хурдсолон, будубоши муваққатии гурӯҳи калонсолон, дар он ҷо кӯдаконе ки аз парасторӣ ва нигоҳубини волидайн мондаанд пешбинӣ карда шудааст. Дар гурӯҳи дамгирӣ он кӯдаконе ки дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор доранд, кӯдаконашонро қабул карда мешавад. Дар гурӯҳи кӯтоҳмуддат он кӯдаконе ки дорои маъюбият доранд, вайроншавии рушди ҷисмонӣ, инкишофи ҳаракат суст аст ва оқимонӣ нутқ доранд пешбинӣ карда шудааст. Дар гурӯҳи рӯзона он кӯдаконе ки дорои фалаҷи маънии кӯдакона доранд, дорои давна, вайроншавии рушди ҷисмонӣ, рушди ҳаракат ва маъюбият доранд, дар он ҷо ҳаматарафа инкишоф дода мешавад кӯдаконро. Аз тарафи мутахассисон машғулиятҳо бо ҳамин чӣ хел гуфтам, меҳру муҳаббат, бо як дилсӯзӣ, бо як навозиш ҳамин бозиҳоро ташкил карда мешавад. Дар онҳо бо машғулиятҳои ҳаррӯзаҳое ки аз реҷаи рӯз ба онҳо гузаронда мешавад ва бо аз рӯи реҷа бо навбат мо онҳоро бо тариқи телефонӣ занг зада ҷоғ зада меистем. Ҳар рӯз соби 2 соат 2 соат машғулият мекунанд. Рӯзона ба аз пагоҳӣ то соати 5 машғулият мекунанд кӯдаконе ки дорои маъюбият доранд. Сарҷам Шукуров Комронбек вақти таваллудаш ба то 3 моҳагиш Нағз буд. Баъди шамолимиш духтуро ташхис монданд, ки майни сар гуфта. Мо Хуҷанд бурдим, мехе майни сар монда, ҳамҷа лечение сар кардем. Раҳмат ба пешвои миллат, ки моро дастгирӣ карда, чунин хонаҳо сохта, шароитҳо карда додиям. Ман аз ҳамаи мутахассисон миннатдорам. Роҳ намерафт, дасту почкошо намеҷумонд. Ҳозир ман машғулият гузаронда, ҳозир асоса роҳ рафта истодааст. Муаллимаҳо рафта моҳона ҳамин хел тавсия мекунанд, худашон караги чизои моҳон ба ёд метиҳанд. Мо баъди ваё рафтан бо хона холиш, вақте коро шуданд, холӣ шуданд, бачаҳо кати, бачаам кати якун вақтам мегузаронам, массаж мекунем, массажоя мекунем, роҳ меравонам, ҳама ваяш кати машғул мешавам. Хештия дуртар бошадам, хештиям. Акун хеши таборо никоҳ накунам, ҳамин вае тавсия мекунам. Бо якдирагиш вай шавад, бегона бошад, оянда ба мана бачаҳо ин хел касал нашавад, мегӯям. Президенти мамлакат ҳангоми суҳбат бо мураббиён ва бошандагони марказ маслиҳат доданд, ки имконоти фароҳам овардашударо самаранок истифода бурда, ҷиҳати тарбияи дурусти насли наврас, махсусан кӯдакони маъюб, чораҳои муассир андешанд. Инчунин бо инобати иқтидори ҳозираи бинову иншооти сохташаванда маслиҳат дода шуд, ки дар оянда маркази дастгирии оила ва кӯдаки шаҳри Истаравшан ҳамчун маркази байниноҳиявӣ истифода бурда шавад. Бояд зикр намуд, ки дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Истаравшан корҳои созандагӣ вусъати тоза пайдо кардааст. Аз ҷумла бо ҷалби маблағҳои буҷети маҳаллӣ ва саҳми соҳибкорон дар ҳудуди шаҳр бунёди садҳо иншооти наву замонавӣ ба роҳ монда шуда, дар баробари ин аз ҳисоби маблағҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳри Истаравшан то имрӯз зиёда аз 5 километр роҳҳои байнишаҳрӣ пурра аз таъмир бароварда шудааст. Таъмиру таҷдиди роҳҳои маҳаллӣ дар ҷамоатҳо ва деҳаҳои дурдасти ин шаҳри бостонӣ ҳам бо вусъат идома доранд.